Lexus GX 470 سالش 2007. این بالونش در حالت خوب. این آینه های قفاش سیاه شیشه بود نه؟ داخل سالن برای شما معلومات میدیم. این داخل سالن 4 الکتر پاکت، سنتر زمک، این سیدینیوش لیفت نه مرمت، این مانیتور سی دی پلی، دو ایره بکه، این مایتافون، ورتاش کامپیوتر، کلیمیت کنترل، این коробкаш механик 4WD. Ҳама наворотҳои ин замона. Ин сиденияҳои пеш обогрев мебошад. Пробегишам мефаҳмед. Кен пробегиша нишон те або. Ин салони қафои мошин. Бисёр дар ҳолати хуб. Пробегаш 166,000 километр. این багажаш яхта баллони запаскишам ҳаст. мотор 4.7 сӯзишвори бензин, расходаш 12 литр 100 км мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 220,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 12 67. Toyota Prado солаш 2008. Чӣ хеле ки дида истодед балонош дар ҳолати хуб. ин намуди берунаи мошин. ин намуд дастқифои мошин. барои шумо аз дохили салон маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, пробегаш 165,000 километр. این ورتاش کامپیوتر، سی دی پلیر، همه نوارات‌های این زمانه، دو ایربکه. این коробкаш механик 4WD. сиденияш лифт. сидения лифт. мотор чанд? мотор 3 дизель. мотораш 3 дизель буда. این салони қафои мошин бисёр ҳолаташ хуб. мотор 3 сӯзишвори дизел, расходаш 100 км мегардад. ҳеҷ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин. нархи мошин 240,000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 720 00 48. мошин навбати мо Toyota Corolla Verso солаш 2006. ин балонош дар ҳолати хуб. ин намуди берунаи мошин. ин намуд асқафои мошин. дохили салонро мебинед. ин дохили салон 4 электропакет, сентр замок, борд компьютер, सी डी плеер, коробкаш механик. Тени инчпай. Пробегаш 233,000 километр. ҳолати салони мошин. ин ҳолати салони қафои мошин.
بسیار در حالت خوب. موتور 1.8 سوزشواری بنزین، расходаш 8 литр ва 100 километр мегардад. Ҳеҷ хеле ки дида истоди ҳолати мотори мошин. нархи мошин 86000 сом бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 660 66 10 92 650 66 17. Toyota Camry солаш 2010 американка. хеле ки дида истодаед. намуд дастгаҳҳои мошин ҳеҷ хеле ки дида истодаед. борони шадид зада истодааст. ба ҳамаи ин нигоҳ накарда мо ҳаракат кардем ки барои шумо маълумот диҳем. ин 4 электропакет, центр замок, ин коробкаш автомат, титроник, борд компютер, CD плеер, ҳама наворотҳои ин замона. ин ду айрабака келташ набудан хеле ҳозир пробегаши мефаҳмем. ин сидениҳои пешаш абагрех, мана сидениш абагрех, сони сидениш лифт. сидениҳош лифт. салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. пробегаш 130 000 километр, мотор 2.5 сӯзишвори бензин. расход чӣ қадар? расходаш 12 литр 100 километр мегардад. ин чӣ хеле ки дида истодед ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 130 000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 37 23 13 92 737 99 98. мошин навбати мо Honda CR-V солаш 2010. мошин вагонӣ мебошад. ҳеҷ хеле ки дида истодед балоно дар ҳолати хуб. ин оинаҳои сиёҳшиша, дохили салон 4 электропакет, центр замок. пробегашам бифаҳмем. пробегаш 136 000 километр. монитор, CD плеер, борд компютер, ҳама наворотҳои ин замона. коробкаш автомат. ин дутта сидениҳои пеш абагрех мешавад. абагрех инҷа мини бар. сидениҳош кожни, сидениҳош лифт. ин ҳолати салони қафои мошин бисёр дар ҳолати хуб. мотор 2.4 сӯзишвори бензин. расходаш 10 сахта мегардад. ин чӣ хеле ки дида истоди ҳолати мотори мошин бисёр дар ҳолати хуб. нархи мошин 150 000 сом бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 737 18 18. боз як Toyota Camry солаш 2019 европейка мебошад. мошин мотораш 3.5 сӯзишвориш бензин. ин чӣ хеле ки дида истодед. инам дохили салон ҳама наворотҳои ин замона, климат контрол, абагрех, бордош компютер, мультирол, ду айрабака, полни наворотҳои ин замона. телефон барои маълумот 92 969 40.
шахсоне ки мисол ҳамин мошин ба харидор ҳастанд метавонанд ба ана ҳамин номерҳо занг зада нарху навои мошинро фаҳманд.